рафтем унҷа аз кӯча ба мева мефурӯхтам, бовар мекунед? Шабона غمگین اشتاد ғамгин кор. چی کاری من بود این آمدگی هم ҳолате буд ки дар то занг зада гуфтам чизое ҷамъ кунем мерем. Асосӣ барои моҷро агар дар як сол як бол билети якмоҳина медод Амрико, беҳтарин мешуд. Грин картам лозим набуд. Шаҳрвандоне ки дар Амрико омадану барои таваллуд кардани фарзанд рафтанд, ҳамуна Трамп гуфт ки бардоретон, қонун бировардан. Чизе ки мо 9 сол боз сохтем, ҷонканӣ кардему, тоҷикист, тоҷико чӣ хел гуфтам мо месозем. Як-ду кӯдако мебиён расул мекунам, ман ина иҷозат наметиҳам. Ман де худам депорт мешавам ва як катӣ мебарам. Фақат ҳамин роҳи фиребу мошеннико ҳамин 5000 теман то Америка мебарам. Ин калимаи нелегал нав пайдо шуд баъд аз президент Трамп. Қонунҳо зидди иммигратсия беҳад сахт шуд. салом алейкум мардум, ман беҳрӯз аз тоҷикистон шаҳри душанбе. Подкасти имрӯз бо беҳрӯз манзури шумо аст. Дар канори ман шахсе ҳаст ки садояш барои садҳо муҳоҷири тоҷик дар Амрико роҳнамӯ шудааст. Ӯро ҳамагон ҳамчун Парвиз Америка мешиносанд. Блогер, муҳоҷир, соҳибкор, шахсе ки зиндагии воқеи ҳамдиёрони моро дар он тарафи уқёнус нишон медиҳад. Салом алейкум Парвиз, хуш омадед. Салом алейкум мардум, ман Парвиз аз Душанбе, айни ҳол дар URTJ. Беҳрӯзҷон, ташаккури зиёд барои даъвататон. Саломат бошед. қадр кардам. хуш омадед бори дигар. Медонем ки шумо ба нафароне ки ба Иёлоти Муттаҳидаи Амрико мераванд, яъне ки кӯмак мерасонед. Дар умум агар Инстаграм ва ТикТокро хомӯш кунем, ҳаёти воқеи диаспораи тоҷикон чӣ гуна аст дар онҷо? ҳамин тоҷик мардум овозаву дарвозаю ҳамин пеш вақт туи чӣ хел даъват мекардан. ҳамун методи падару модар бобогӣ, рафиқ ба рафиқ, як каса туи файрод кун мекунем, баъд ҳама ҳамдигарро мешиносад, ҳама рақамҳои телефонашон ҳаст. баъд ягон маърака ки шуд, Инстаграм набошад, мо як нуқтаи сартаришхона дорем ки инҷо дар як рӯз шояд 40 кас биёяд. 40 кас ҳам аз он ҷо ки биромад гӯем ки хабар тиҳед, 400 кас дига катеш мебиёрад. хабардор мекунад. Албатта 2000-3000 одам оварда намешаду, лекин 1000 одам мебиёд. Шумо зуд ҷамъ мешавед. Умуман медонам ки диаспора нест дар Амрико, диаспораи тоҷикон ассотсиатсия ҳаст, ассотсиатсияи муайян ки дар Нью-Йорк. Гап занам диаспора. Мо шояд пештаран интервю баён гуфта бошам. Диаспора камтарак масъулияти вазбин дорад. Бояд як тарафа шавӣ. Фаъолияти мо бояд нейтрални бо мардум бошем. Лекин айни ҳол тоҷико хеле зиёд шудастем. Дар рӯзҳои наздик шояд ягон ассотсиатсияи тоҷикон кушода шавад расман. Ёки азоб кашида истодем. Бисёр ширкатҳо пулҳои калон ворид карданӣ барои хайрия, барои кушодани ягон хел культурни дом, кушодани ягон мактаб барои омӯхтани забони тоҷик, кушодани ягон хел чизҳо пул ворид карданянд. Лекин ман шахсан ба ҳисоби худам намехоҳам гирифтан, аз сабабе ки ман бояд андоз супорам, баъд пул ки даромад одамизод шайтон як кишкиш мекунӣ, расход мекунӣ, пули хайрия, ин ганда да масъулияти калон талаб мекунад. Дар як ҳисобот дарод барои кушодани ассотсиатсия хато накунам 3 нафар лозим. ва маблағро аз онҷо гирифтан аз 2 нафари дига иҷозат мегирӣ. 3 кас ки иҷозат дод, баъд пула мегирӣ, камтар назораташ назм мешад. агар худам ба биёд гуфта намешад одамӣ. имрӯзҳо гуфта метавонем ба дилбурӣ ки мардуми мо ба ҳамдигар кӯмак мекунанд дар Амрико. Бале. дар ҳолатҳои ногувори зиндагиашон. На ҳама, лекин кӯмак мекунанд. Намекунанд не. Агар правилни русски ки гӯем подход. таъна карда муттаҳамона гап зани агар намекунанд. Барои ки Амрико каме ҳам бошад, камтарак характер, тарзи рафтор, тарзи гапзания ба муҳоҷирон мешинонад, хоҳӣ нахоҳӣ. умуман барои чӣ дар фикр омадед лаҳзае ки ба Амрико рафтед, гуфтед ки ман ҳамин соҳаи блогинга мегираму ба мардум кӯмак мекунам? ё ягон намедонам ҳолати талхи зиндагии худ буд ки бо ягон мушкилӣ дар он ҷо рӯбарӯ шудед дар аввали зиндагӣ, яъне ки дар Амрико? Аввал якум рӯзое мо омадем, шаҳодатномаи ронандагӣ дар Амрико ин хеле қурбаш баланд. Дар тамоми ҷо мегардӣ, нишон метиҳӣ, ҳамун ҳамчун паспорти дохила, ҳамчун identification number, шаҳодатнома мегузарад. Тамоми ҷо меравӣ, нишон метиҳӣ, медарод. Масалан паспорти тоҷикия гаштан, гуфтам мегирам як карта, ҳамқа кардам, инаша мепурсам намедонад, вайша мепурсам намедонад.
рафтам дарси англисӣ мерафтам дар онҷо меравам турко доранд мепурсам мегӯянд ҳам сайти даро хон баъд хонда як бародармона ки Фирӯза юфтем амна гуфтем касам як дусе идея додан рафтам кардам мешудааст 10 сола шаҳодатномаи журналистика гирифтам дар Амрико язнам ҳамҷа хоҳар ҳама хешта буро нишон метиҳам бовар намекунанд дурӯғ мегӯям фальшивӣ мегӯям чӣ хел фальшивӣ аст офитсиал рафта аз гаи Нью-Йорк гирифтан нишон медодам ҳайрон мешуданд баъд бинам хато накунам 45 савол ҳаст дар ҳамагӣ дарам чӣ агар не 50 савол метиҳад аз вай 50 савол бояд шумо 10таашро 10таша ҷавоб диҳед лекин аз ҳам 10таям бояд 6таш туғри бошад аз 6 хато кунед ба фикрам агар ҳозир иваз нашуда бошад гирифтам нишон додам ҳайрон ҳама инҷа мерам инаш барои кардан $1000 инаш барои ин 2000 ки чизи бепул да мина худат агар кунӣ шояд фақат пули ҳамун шаҳодатномаети баъд гуфтам биён ҳамин кора мекунам баъд аз вай фаҳмам тоҷико баъд дидам самарқандиё бинам амрика ё турко дигар аҳолиё ҳамин ҳар хел намуди визаҳо кати хеш таборошон оварсуданд ҳайрон шудам гуфтам чӣ ба мо наметонем дар шабақаҳои иҷтимоӣ ин чиз нест дар тоҷикон нест фақат ҳамин роҳи фиребу мошеннико ҳамин 5000 теман то Америка мебарам 10000 теман то Америка мебарам агар ҳолат мо подписчикон медонанд аз чӣ сабаб мо хеле популяр нештем хеле ширкатҳои мо бисёраша рӯи об ровардем фиребишона баъд гуфтам биё як бор ман ёрдам тиям ҳеҷ кас нест биё хай сар кунем ки яку навора мондем бум грин карта буромад грин карта олмаям мегам ба фикрам отаи грин карта ҳам хеле тахаллус мондагиам баъд ҳамин грин карта қабинему мардума ҳозир хеле хурсандам мумкин дар таги комментариҳоям нависанд кадом нафароне ки тариқи грин карта навораи мо омаданд нависанд як раҳмат гӯям як кайф гӯям зиёд буданд хеле кейсҳо зиёдан оманд дар маҷмӯъ тақрибан чанд қадар буд дар ин 10 сол ҳар сол аз Тоҷикистон 4000 мерад ҳамин 4000 нафар ба шумо муроҷиат мекунанд не ҳамаш не 50% мебиёд ё савол метиҳанд ё ин ки муроҷиат мекунанд мебиёнд кор хона мегӯн акун медонед кайфияташ дар ҳамин дар як чойхона мешинам хеста мебиёд салом алейк мекунад аки парвиз ташаккур дар худи он тарафи уқёнус дар Амрико дар Хитой будам омад як тоҷик раҳмат гуфт яъне хеле ҳамин ҳолатҳо камака ҳаваси одама мебардорад ки будем дальше работать баъд ин на фақат барои ёрдами тоҷикон ин ёрдам ба худи Тоҷикистон ҳам мешад аз чӣ сабаб як муҳоҷир дар Россия як моҳ кор мекунад $500 $1000 кор мекунад мо бояд падар модар занумонда пула рӯй кунем будаги чиз аст дар Амрико бошад як муҳоҷире ки дар Амрико кор мекунад шояд пули 10 муҳоҷири Россияро рӯй кунад яъне ки 10 тоҷик 100 муҳоҷири Россия яъне ин барои чӣ пула рӯй мекунем модарои мо ҳеҷ вақт пула ба ҷо намекунанд меран як бозорӣ мекунанд як ту як меҳмон ба чанд пул рӯй равон кардааст як қисмаша ба ҷо мекунанд а дигар пулош ҳамаш расход мекунанд рафта бор мехаранд мошин мегиранд авқота дераждени зод рӯз ҳамин чиз маблағ дар ҷунбиш аст алак иқтисод бале ҳамин сохтмонҳои нав дар Тоҷикистон ба фикрам 20%-аша муҳоҷирон аз Амрико харидагианд харидорӣ мекунанд умуман тоҷиконе ки дар ба Амрико мебиён аз чӣ зиёдтар пушаймон мешаванд ва омадану масалан грин карта доранд омадан расман лекин пушаймон ҳастанд сета пушаймонӣ гӯем шояд боз зиёд шавад дар вақти гап задан якум пушаймонӣ надонистани забони англис ин асоси асос аст мегӯд чӣ ба ман ҳамин англисия нахондум вақташда барои чӣ барои ки мебинад ки англисидон бародари мо чӣ хел тез муваффақ мешавад англисӣ намедонистагиё ҳам ҳаст муваффақ мешудагиё лекин бо як роҳҳои қиндӣ бо як одами дигаи англисидон намегирад дуюмаш аз сабабе ки падару модараш масад ё ки бисёри вақт мардуми мо хатогӣ мекунанд оилаҳошонро намебаранд фарзандошонро дар вақти грин карта пур кардан қайд намекунанд баъд пушаймон мешаванд ман кошки менавистам ман занма меовардам баъзешон мо барвақт наомадем ҳам хеле пушаймониҳо ҳаст баъд як пушаймонии дига аз тарафи муҳоҷиро ки ба ватан рафта наметавонанд аз ҳисоби ҳуҷҷаткунишон ҳуҷҷатгузорӣ дар Амрико тақрибан аз 3 сол сар мешавад то 10 сол 15 сол яъне ки дур аз ҷумида наметавонӣ дигар ҳичи барои даромада наметавонӣ расходу зиёд
бояд кор кунӣ ҳамун пардохт кунӣ, кор накунӣ, расхода маҳкама кунӣ. Ба мо мардуми тоҷик чихам мебием як кора сар мекунем, 1000-2000 доллар ки кор ки кардем, так хона мехарем, хона, мошин, дар ҳама чӣ мехарем. баъд дар оқибат чӣ мешавад? Кор ки нашуд, документот ки нашуд, бозгашт ба ватан, ҳуҷҷат нашуд, чо мекунӣ? Падар модарат мегӯд биё, оилат мегӯд ки ман зиқ шудам биё, фарзанду калон шудааст, партофта мери ки ҳамун хонахарӣ бояд пул тиин ти пуле ки дар Амрико кор мекардӣ, дар инҷо наметавонӣ кор кардан, баъд роҳи гурез мекувию, боз ба Амрико рава мегӯӣ. Аммо ба асосӣ барои муҳоҷиру агар дар як сол як бол билети якмоҳина медод Амрико, беҳтарин мешуд. Грин кард ҳам лозим набуд. ҳамин чиз пушаймон мешаванд дигар дар ягон чиз. дигар гуфта метавонем ки бо дилпурӣ ки зиндагӣ тамоман кулан дигар аст ва маблағи зиёдтар ба даст овардан мумкин аст. Ман шахсан дар моҳи апрел дар он ҷо будам, лек агар ҳисоб китоб кунем он бо маблағ он пуле ки масалан фарз кардем дар ин ҷо масраф мекунӣ, унҷо 10 баробар аст масраф кунӣ. агар аз доллар ба сомонӣ баргардонӣ, фарз кардем медро як махӯза, ман худам ҳайрон шудам, якум бори омадагӣ як оби ҳамагӣ 1 литр аст, $6 бо такси муайянаш $6 шуд. Гуфтам 60 сомон як оби 1 литра. ин ҳиссиёт дар тамоми тоҷиконе ки нав мебиёнд ҳамин ҳаст. дар автобус мешинед $4 ва 40 сомон ки бо 40 сомон шумо варзоб меред бо такси. бале ин мо ҳама вақт ба бародарони тоҷик мегӯям ки агар оилавӣ грин карта буридан ва нақша кашидагиян ки Амрико мераванд, аввал худашон биён, мардина омада ҷояшро аниқ кунад, баъд аз он оилаашро биёрад. Барои чӣ? Якум тоҷике ки Амрико мебиёд, якум мумкин 6 моҳи аввалуш қадри пула мерад. ҳар як масрафаша ба сомонӣ тоҷикӣ мегузаронад. Шахсан ман худам ба сомонӣ мегузаронаду фикр карда мешинад, бача 10,000 20. баъд вақте ки маошаке кор кардию охири моҳ картаи банката шуди ки унҷо ба 3,000-4,000 доллар, баъд ҳамун пула чош метем. мо ба ҳазин чиз камтар контрол кунанд, як сол ҳамин пулашонро камтар таҳти назорат гиранд, агар хубтар мешавад. Якдам хона дар Тоҷикистон пул кор кунанд, хона, мошин, ин чизо камака сабр кунанд. тавсияи шумо парвиз сози он аст ки агар ки оилавӣ грин карта бурд кардӣ, хубаш мардина аввал биёяду як ҳис кунад чӣ гап аст, маблағ чӣ гуна аст, яъне ки масраф карда мешавад. Мактабо ё ин ки боғчаи кӯдаконро аллакай интихоб кунанд. Мактаб, боғча онҷа бепул барои кӯдак. Дар наздикии мактаб хона ёфтан кунед. баъд унҷа ҳар як мактабаш ҳам рейтинги худаша дорад, як баҳои худаша дорад. масалан набинед шумо гуфтед ман рафтам об гирифтам $6 60 сомон, дар инҷо дар ресторан мешинӣ шикама тасаввур мекунӣ бо 60 сомон масалан. лекин ин дар ҳиссиёти шумо, барои мо ин чиз қадр аҳамият нест. лаза ки мефаҳми пул кор кунӣ аниқтараш, яъне ки бо доллар ки кор мекунӣ дигар аст. онҷа вақти шумо кор мекунед дар як рӯз $150-200 кор мекунед, $6 назар ногир аст. шояд ки ҳамҷа обам нахаред, катитон об гиред биёед ё ки як бочка гиред дар ҷои оби. айни замон мо гуфта метавонед ки ҳозир бо дилпурӣ ки зиндагӣ хуб аст дар Амрико. Хуб аст. яъне ки маблағи нафс ба даст оварда метавонӣ, кор карда метавонӣ. Коргар одам бошад. Ман шахсан шогирдои худам дорам, номаша намегӯям ки бо занаш нагӯд ки пул бисёртар рӯй кун. дар давоми 1 сол 2 сол дар Тоҷикистон хона харид, 2 хона харид, ба падараш мошин харид. ва айни ҳол дар Амрико зиндагиаш хуб аст. кор некин ам як чиз ай қафои гапу гапо нашаванд, кор кунанд, кор мекунанд. меранд дар як давра мешинанд, 4 бача гапои ким ки гап мезананд, ки лозим нест, гапои ки ман дахолат надорам, гапи ҳархела мезананд. дар кор нест. мо Амрико барои чӣ рафтем? барои пулкоркунӣ якум дараҷа, дуюмаш барои тоҷиконро аз тарафи нағз нишон додан. ин дар тамоми муҳоҷират аст. фарҳанги худро бо фарҳанги худ ошно кардан. парвиз мегуфтед ки фарз кардем дар Федератсияи Русия як муҳоҷири меҳнатӣ ҳамватани мо тоҷик ба ягон беақлӣ, ягон кори на он қадар хуб як иштибоҳе мекунад, як иштибоҳе мекунад. баъдан зиёдар мегӯянд ки ин мардум тоҷикистонионанд, дар шакли ҷамъ мегӯянд, дар шакли умум мегӯянд, як нафар.
дар Амрико агар ягон тоҷик ягон коре кард фарз кардем, ин бадӣ ба номи ҳамаи тоҷикистониён ки дар Амрико мешаванд ё ки не? ин аз иёлот ҳам вобастагӣ дорад, аз штат. Дар Амрико агар умуман гиред, Тоҷикистон дар куҷост намедонам. Дар хабарҳо мебинам ки тоҷик там что-то натворил, менависанд хабароба, американец мехонаду муслим мегӯд, муслим мегузарад мерад, опять эти мусульмани мегӯд. Ё ки даже они не обращают внимания, потому что расизм унҷа ба нест. Ҳаст дар Нью-Йорк, шахсан дар Бруклин, дар ҷое ки тоҷико бисёран амрикоиёи дуюм сеюм поколения ҳанестанд, азоб мекашем айчи ҳисоб. Ва ё хабароя мехонанд, байни ҳамдигар гап мезананд, ва мо хона гирифтан қин мешавад. Як иҷорагирии аккаунти масалан авқоткашонӣ қин мешавад. Ба мо боварияшон гум мешавад. Кам мешавад. Масалан ягон кор ҳол мешавад, ба мо ягон шаҳрванди амрикоӣ лозим аст ки аз қафои бародари тоҷик масалан представители вай шавад, ҳамчун косайнер, чӣ мегӯм, поручитель. мери муроҷиат мекунӣ. Ман худ мо ба шуда будам, як ду-се бори охирон тоҷикон як кори безеб кардан дар тамоми омма, дар тамоми интернетҳо пайдо шуд. Дар Нью-Йорк мо ҳам чиза ҳис кардем ака. Ҳис кардед? барое ки як-ду бародари тоҷик дар зиндон буданд, ба онҳо як амрикоӣ бояд мактуб менавист ки иҷозати ман кати ҷавоб диҳед. Мо як рафиқ доштем, ҳама вақт розӣ буд ки ҳуҷҷатҳояшро пешниҳод кунад, ҳамчун поручитель. ҳамна муроҷиат кардам, гуфт Парвиз, извини, гуфт я с таджиками не хочу работать, видишь, что они делают, гуфт. ҳамон хеле алам шуд, ман хеле аламовар омад. Як нафар ду нафар амагӣ бале. ҳамон хеле алам омад, ман гуфтам худо, гуфтам як кор кун ки ҳам тоҷико дар инҷа камтарак обрӯмона қапем, дар ягон ҷози гапамон намегузарад. Тоҷик мегӯем, ҳайрон мешад. шахсан мо рафтем як ба наздики Канада, он тарафо рафтем, ё ки Россия вақти мо пеш рафтем, рафтора мебинад, ҳайрон мешавад. Ты таҷик? Мегӯ да, таҷик. Как? Мегӯ таҷик. Я таҷик. Хитой масалан. Русо кати мешини, бизнесмено кати гап мезани, баъзеё мегӯд ман низо мекашам. Гӯям ман тоҷикам, ман низо намекашам. Ман катишон гап мезанам. ҳеҷ гоҳ аз тоҷик будан ин як фахри худро дорад. Лек мутаассифона бархе аз ҳамватанони мо ҳастанд ки шояд надониста беақлӣ карда, шояд иштибоҳи калон мекунанду ба кулли мардуми тоҷик камтар як фикр намекунад, дохисиёб метиҳанд. Парвиз, медонем ки бо муҳоҷирон, яъне ки ҳамватанони мо ки дар иёлоти муттаҳидаи Амрико ғайриқонунӣ будубошт мекунанд, яъне ки дар онҷо зиндагӣ мекунанд, чӣ тавре ки мегӯянд нелегал, на суҳбат зиёд мекунед ва тақдири онҳо чӣ гуна аст имрӯзҳо, зеро ки қонунҳои нав ба нав баромада истодааст. Дар бораи қонунҳо Трамп бисёр гап мезанаду умуман худи ҳукумати Амрико оиди ин чиз зиёдтар суҳбат мекунанд. То ҳатман медидам ки редҳои махсус на танҳо ҳамватанони мо, балки умуман нафароне ки дар онҷо ғайриқонунӣ зиндагӣ мекунанд. одаме ки ғайриқонунӣ аст дар давлат иҷозати корӣ метиҳед аз тарафи давлат, иҷозати корӣ метиҳанд ки шумо рафта кор кунед. Дар ҳам фикри ҳаминам будам ки ғайриқонунӣ ин яке гузаштани сарҳадам убур мекардан онҳо расман. Гузаштани сарҳад ҳаст, чӣ хел ҳаст, дусе раҳ аст ки шумо як намуд мегузаронанд, дар ягон ҷо қайд намешавед, мегардед ана ҳамно нелегал, лекин тоҷикон нестанд, ҳамно нелегал ҳисоб мешаванд. ин калимаи нелегал нав пайдо шуд баъд аз президент Трамп. ино ба ҳар як, барое ки суд иҷозат наметиҳад қапида депортатсия кардани муҳоҷирону, баъд бизнесмену ҳама ҳамин короя иммигрантҳо мекунанд. ҳатто калимаи alien ҳаст, чужой. ҳамон ҳуҷҷатҳои агар бинед дар тамоми грин-карта буридагиҳо а номер дорад, alien number, то есть номер чужого. ҳамин ҳозир суду судбозӣ карданд ки калимаи alien найбанд броранд. ин расизм аст. Да, инҷа ин чиз беҳад сахт. Как так он чужой работает, хонаи тия сохтмона шакарсода аст, авқоти хӯрокаи тия оварда истодааст, ин чужои мо не чужой гуфта ҳамин чизоя сахт мерасад. ино ҳозир суду судбозӣ шуда, шояд ҳамин гап аз байн барояд. то Трампа ин чиз набуд, иммигрантҳо буданд, нелегалҳо набуданд. Чӣ хел нелегал?
шумо як сарҳаде мегузаштаи судаед ки вай амрико 25 муҳр задаву 36 дигар сурат мегиранд. бале мебиёи дастатро изи даст мегиранд, ҳама чия мегиранд. баъд аз 6-7 моҳ ба ту иҷозати корӣ медиҳанд. SNN Social Security номер мегӯ иннни мо метиҳанд. дар тамоми ҷо корхона то ба кор мегиранд. чӣ хел нелегал, то есть ғайриқонунӣ омадаги одама шумо иҷозати корӣ медиҳед. ин хато. ино аммо одамоеро қаписодем ки сарҳада гузаштагӣ дар ягон ҷо қайд ба нестанд. ҳамноя меқапанд. лекин аз сабаби ҳозир қонунои нав бовар кунед качи шумо гап засодем то чӣ дараҷаи қонунои ваз шудааст ки ҳозир мебарам як қонуни нав аст. яъне ки аз ин мебарояд он нафароне ки сарҳадро гузаштанд расман ба барномае буд, агар хато накам CBP1 буд. CBP1 буд. бале рафта очират месоди онҳо гузаштанд, ба онҳо тааллуқ надорад, яъне ки онҳо суди худро интизор аст лаҳзае ки додгоҳ даъват мекунаду масалан ҳамун суд баргузор мекунад. бале ҳозир масалан Трамп омад ҳамун CBP1 барҳам дод. акнун нест ин чиз. касе гузашта буд ҳамаи онҳо иҷозати кориҳошон маҳкам шуд. лекин гузаштагиҳо ҳам тақрибан 2 сол шуд ки гузашта истоданд. ҳамашон иҷозати кории 5 соларо гирифтанд. ҷа иҷозати соли 2 сола ҳаст ба 5 сола ба 5 сола. масалан баъд аз CBP1 гузаштагиҳо аввал 2 сола медоданд. баъд аз 180 рӯз месупориди 5 сола мегирифти, яъни CBP1 аз байн мерафт. ҳамна аз байн мерафтаги чиза ман қатъ кард, ҳайрон мешам да адамо. чизе ки уже нест гирифт қонунан қатъ кунанд. яъне ки просто так ман ҳайрон қонунгузоро куҷо нигоҳ мекунанд. ин вай уже муҳлаташ тамом шуд. вай ҳамун баъзеҳо ба 1 сола, баъзеҳо ба 2 сола дода буданд ки вай одамое ки 2 сола доштанд аллакай 5 сола ба додану гирифтанд. 5 сола 5 сола ки ба метиҳанд пеши капатон 5 сола ба одамоне ки ҳуҷҷаташон дар суд аст ва қарори судро интизоранд, ҳамно ба 5 сола метиҳанд. агар кӯтоҳ карда гӯем ҳози зиндагии муҳоҷирони тоҷики мо дар он ҷо бо барнома ки гузаштанд дар кадом ҳол аст? дар кадом ҳолат аст? 5 сола иҷозати корӣ доранд, кор карда гаштанд. он нафароне ки аллакай нагирифтану ба даст навардан онҳо аллакай ихроҷ карданд? не, ихроҷ намешад. агар доранд ягон хел масалан андоза наспориди пулаша, ягон қонунвайронкунӣ кардӣ, дар он ҳолат дар он ҳолат қапанд дори ҳуҷҷат надори фарқаш нест, равон мекунанд, ихроҷ мекунанд аз он даво. бурда маҳкам мекунанд 5 моҳ 6 моҳ дар дарун суд мешавад. агар судатро буридӣ фаҳмодаtie ки ман бозгашт ба Россия рафта наметонам, ба давлатам гашта наметонам, аз ҳамин сабабо гуфта худат агар фаҳмодати суд қабул кунад ҷавоб медиҳад. лекин ба фикрам 70% тоҷики ки меқапанд шояд автоматически депортатсия гиранд, парам биёянд, хубтар аст. ба кадом қадр намебуранд судошона. мо унҷа коркунӣ рафтагем ака. ҳамаи муҳоҷиро аз давлаташ хурсанд аст. ягон хел факт нест мо дар нишон тиҳам. ҳар як муҳоҷире ки унҷа рафтагӣ аст бояд нишон тиҳад. мо надорем вохи мо коркунӣ худоро шукр ягон мушкиле мо надорем. не нест. аз ҳамин сабаб мегӯянд чӣ мушкиле нест. тамом рав мушкили асос ҷанги Украина буд ки аз ҷанги Украина агар бас шавад, барои ки дар асос тоҷиконе ки унҷо рафтанд ду шаҳрвандӣ доштанд, мо ҷанг намехоҳем рафтан. албатта чӣ мери ҷанг, масалан ҷанги мо нест вай. лекин аз сабаби ки шаҳрвандии Россия доранд, Америка рафта гуфтанд мо ҷанг намехоҳем рафтан, барои ҳамин temporary временно мо дар Амрико истем. зиёди уманд худи шаҳрвандони Русия ки руси тоза ҳастанд, онҳо ҳам низ рафтанд, зиёд ҳастанд. бисёран худи украинцо омаданд. баъд масъалаи қонуное гуфтед шумо. қонунгузорӣ дар Амрико чӣ хел аст? масалан ҳамин саҳар хестам дирӯз акнун дар Амрико шаҳрвандоне ки дар Амрико омадану барои таваллуд кардани фарзанд рафтанд, ҳамуна Трамп гуфт ки бардоретон, қонун бировардан. администратсияи Трамп гуфт тамом, ин чиз дига иҷозат нест. ҳомила аст дода намешавад роҳ дид. агар фарзанддор шудӣ ба фарзандат шаҳрвандӣ дигар наметиҳад. ҳамхел қонун бировард. лекин дирӯз федеральный судя истононд 7 рӯз вақт дод ваёба. 4 намуд чид бировард, противоречияи закони бировардагишон. якумаш ин конститутсия, 14 статьяи конститутсия ба ин противоречит мекунад.
ино акун гуфтодем ки ино иммигратсиони статус кати конституция карсодем ки ино дуруст аст, гуфт намешад. баъд чизе ки оммавӣ ҳаст бояд омма иҷозат диҳад, яъне ки меморандум карда қонунгузорӣ карда ҳамин чиза кунанд то ин ки ҳамин чиза дар конституция воридот кунанд ки инам намешад. сеюм масъалааш гудак, шумо ҳуқуқи гудака гирифта истодаед, на падару модараш, ки ин қарор мебурад аз байн мерад. факту далелое ки судия пешниҳод кард ба администратсияи Трамп, ба он чиз чӣ мегӯяд? Масалан гудак ба катид гудак шумо чӣ хел судитса мекунед? шумо дар бораи қонун гуфтед, дар бораи ки судия қонунро қабул кардавен ки не, то ҷое ки медонем дар сол аз 1 январи соли оянда қонуни нав ворид мегардад дар соҳаи тиб, яъне ки масалан ҳамон суғурта страховкаи медицински мегуфтанд, яъне ки суғуртаи тиббӣ нест. чӣ бояд кард? то ҷое медонем ки барои табобати як дандон, барои як табобаташ мумкин 4-5 ҳазор доллар равад. барои як табобат, як кандани дандон худаш 700-800 доллар аст. тавсияи шумо ғайр аз оне ки яъне ки дандонҳои худро табобат кунед дар Тоҷикистону баъдан биёед, не, умуман суғурта медонем ки беҳад суғуртаи тиббӣ, яъне ки хизматрасонии тиб дар он ҷо муолиҷа кардан гарон, беҳад гарон аст. Не, ина медонед чӣ хел? дидед масалан ҳамин интернет дига хел мефаҳмонад. мо ки дар даруни информация ман гирифта бошам. Не, шумо мехонед дастканали нест ин чизо. шахсан дар Нью-Йорк ду намуд страховка ҳаст. якташ Medicare, якташ Medicaid. якташ аз тарафи давлат, якташ аз тарафи ҳокимият. ҳокимияти маҳаллӣ. мерия. яъни давлати федерала маҳкам кард ҳокимияташ ҳаст. яъне ки аз ҳамун штатҳои муайян ва аллакай дастгири онҳо ин медонед киё ба дахл дорад. дар дигар иёлотҳо беғайр аз Нью-Йорк ва бафрам Чикаго, дигар ҷоҳо ба страховка бепул буд. Medicaid ё ки Medicare. ман бисёр худо ба шукр ки больница бисёр намерем. ҳамин чизо просто давлат ёрдам наметиҳад. тамом ҳамқа чиз. худи дохилаба ҳаст, пулакӣ мери мекунӣ. $20, $40 ҳар моҳӣ метию. дар он ҷо дандон мегӯед ку дар страховка намедарад. дандон намедарад. стоматология ин аллакай як дандон пизишк ин як тараф аст. не, ҳамна мегӯм ку ин чизое гуфту мо ба дахлот тоҷико ба дахлот надошт. яъне ки дар чӣ таре ки фаҳмидам, дар федералӣ гирифта шуду, дар худи штатҳое ки ҳаст, алки дохили маҳаллӣ ҳаст. страховка ҳаст $20. ман ҳайрон шудам, зеро ки бе страховка будубошт кардан дар ғайриимкон аст. барое ки то ҳадди медонам, акун намедонам то чӣ дараҷа дуруст бошад. зане ҳомиладор буд ва тавлид кард дар Амрико, хабараш баромада буд. страховка ягон, яъне ки суғурта надошт, суғуртаи тиббӣ $42,000 ё $32,000 маблағ супорид ба беморхона. як ҳолат мегӯм шумо ба ва шояд намедонистам казои тиббӣ даромадаш ба страховаи компаниё офисои худашро дорад. пешакӣ рафта агар қайд мекардед ҳамон чиз бепул мешуд. ай сабаби нарафта накарданашон шуд. вай шаҳрванди Америка таваллуд карсудааст. вай ҳақ дорад. хел чизо нест. масалан ҳолати кори худамонро мегӯям. ҷиянчам омад, дар гурдаш санг пайдо шуд, фар омад ранг гурӯш кандагӣ беҳуш мешуд. ман тарсидам ки мемурад. навомадагӣ буд, ягон ҳуҷҷат надошт. гирифтам мошинкати больница бурдам. дар роҳ бовар мекунед то больницаи ман миллион акл хаёлу фикр ки ҳозир ман чанд сум метиҳам. намедонистам, барои ки дар дигар айолат, дар Нью-Йорк осон буд бепул, барои ки дар Чикаго будам, гуфтам ин бача ин чанд сум меша? чанд сум ин бача мегирад? мошина бурдем, дар омадем як клиникаи шахсӣ. хай истод дидам ки дар заминам хел ҷонканӣ кардааст. гирифта бурдан, дору задан, фаҳмонда додан, томография, ҳамин рентгеноша гирифтан. биромадем, аку ман интизор ки оз мебиёд $6,000 бояд тиҳем. ки оилаи ман дар фармацевтика кор мекард, беҳад нағз медонад ҳамин страховкое. не переживайте, гуфт. ман байрон шудам. гуфтам окей. омад ҳуҷҷат, ба фикрам агар хато накунам ягон $2,800 ё $3,000 омад ки чӣ кор кардем мо. ман бо мошини худам касала бурдам, доктор вая гирифт дароба рентген кард, биромад як укол кард обезболивающую, як дору дод барои кушодани мочевой канал, чтоб санг бирояд худаш. як пластмассак додам. $3,000 қариб пул гирифт. якимо надодем. чӣ кор кардем?
мо больница занг задем, гуфтем мо пул надорем, чикор кунем. Больница ба мо як ду рақам дод, страховку. Мо ба страховку занг задем. ва ё гирифтан ҳамун 3,80% мо ба иқдом додам. خب تخفیف کردن در اونجا. تخفیف. скидка 80%. از اون میبرد $300 داده دو تمام. پول با فرامد هم 300 هم نداره 800 موند. 800 موند باز زنگ زدیم گفتیم نداریم ما هم پول. باز یک страховка دیگه برای پیدا شد 50% скидка کردم $400 دادیم. همگی این با این مبلغ؟ محکم شد. 3000 جو $400. اونجا خیلی پول نمیتیم و تورما میکنیم گپ نیست. نیست این چیز. просто همین اینفورماسیا نیست در اوماکی پیش از تولد ما چیکار کنیم پیش کی رویم گفتم چیزا نیست. پاریز میگفتید که چی بیشتر برای آداپتاسیا کردن در ایالات متحده آمریکا کمک میکند؟ یعنی که این دونستن زبان انگلیسی، حجت، یعنی که حجت گذاری درست، یا اینکه تنها خاراکتر و چالوکی آدم. خاراکتر امریکا هم خیلی یک چیز دارد که 4-5 ماه همین آدم کیلر убийца باشد آدم میکنند به امریکا. خاراکترش کلا نیواز میکنند. همین پول خاراکتر راست میکنند. برای چی؟ برای که میترسی. کار نکنی پول خانه دادن نمیتونی. از من ترامپ قانون برای زبان انگلیسی دالنبایشگاه همون ماشینای کامازای های میکردگی دمی فوروی های میکردگی فکر انگلیسی دانی شرط است. یک دو نواروی هم خیلی برآمد که میقپند پرواتون میگیرند کار کردن نمیشد. همه بچه‌ها انگلیسی خوانی به در اومدن از ترس. یعنی این هم یک چه بگم یک پروسیدورای ترسوندن مردم با از این میبره که دونستانی انگلیسی. دونستانی انگلیسی حتمی است. چه گم شما با ازی هنگام کمتر противоречит میکنم گپی ما برای که در نیویورک ایمین در بروکلین که حتمی نیست. اونجا چند زبان است؟ گپ هم جای کارهایی که ما میکنیم. اگر شما نقشه کشیدید که من میبیام تاکسیست میشم، نقشه کشیدید که من میبیام همین دالنبایشیک میشم، دونستن انگلیسی در اون درجه ما میدونستگی لازم نیست. راه دانی فکرت رو فهمونی کفایه است. یکی اگر بگی که من اومده در امریکا یک شرکت میکشم، پاریکماخرسکی میکشم یا که سالن میکشم یا اون چیز دیگر دونستن حتما شرط است. نه خاراکتر حجت انگلیسی حجت حتما درست نگاه داشتن یعنی که درست حجت رو ترتیب دادن این اساس است. بله. حتی من میدونم که آدرس خانه جای زیست این بهاد مهم است در امریکا. برای که تمام حجت گذاریاتون به همون سراغ شما میبیاد و شما اگر کارخانه دولتی بغیر از ساختارهای правоохранительные یگان کس دیگه شما با زنگ نمیزند. از بانک به شما زنگ زده نمیگود سوالی خیلی شخصی نمیتید تو خودت نقل یگان خیلی پولت دوزی شد اگر زنگ زده برای آگاه کردن میگود زنگ زده نام و فامیلش ما نمیپرسد. مثلا با ماشین میروید یک سیتافور سرخ میگذارید چراغه که کاغذ خانه‌تون میبیاد از طرف رقم ماشین شما درک ندارید آدرس خطا سراغ نیست آدرس حجت خانه‌ت میبیاد پول نمیسپاری پگه میبینی که ماشینت در راه پلیس من میکند میگه بیا سر میخیزی که بالون ماشینت با یک آهن موندگی های کرده نمیتونی ماشین ای بچه تینجی باشه میکشوی $500-600 جریمه بلوی وای آهن کنده برده دادن قریب $1,500 میسوزی یا یک میخیزی ماشین نیست ای تینجی ماشین بردیم یا که در راه پلیس من میکند ناروشنیک میزند میبرد جریمه 3 برابر میشه دلکه برای یک سراغای انیق ندادن. یعنی که همین خطاگی میتونه یک اشتباهی کلمه شده میتونه. ریز میگفتید سیاست مهاجرت در ایالات متحده آمریکا در سال 2024-2025 چگونه تغییر یافت؟ از زمین تا آسمان. دیروز یک روز پیش ترامپ یک زکانی یک قانون و کلام بیگ بیوتیفول بیل گفته گپ میزند که BBB همون امضا شد از کنگرس گذشت سنات همه جا گذشت تصدیق شد. در اونجا میگوید که در دوام یک سال ایمیگراسیون служба ها باید که 1 میلیون مهاجر رو خارج کنند از دولت. این قانون است. دویمش که پول بهاد کلان بفرستن اگر خطا نکنم $70 میلیارد ویدیلات کرد برای ایمیگراسیون служба. برای با کار گرفتن سودیا ها با کار گرفتن کارگران ایمیگراسیون служба حقوقشناسان
бар кор гирифтани мошинҳои сарҳадӣ, сохтани девор, варужат кардани коргарони дар сарҳад меистодагӣ, қонунҳо зидди иммигратсия беҳад сахт шуд. ҳоло ман метарсам пеши гапатон ози суди бачаҳо 2 сол 3 сол қафо монда буд. аз ҳисобе ки ози иҷозат доданд ки 800-та судяи нав ба кор гирифта шавад, ин процесси иммигратсионӣ ускорид мешавад. Ускоренная депортация. яъне ки ҳози айни замон дар соли 2025 то 26 бояд 1 миллион муҳоҷир бояд ихроҷ кунанд. хеле указание дод Трамп. инҷа якта гап аст. бе иҷозати суд шуморо ҳаққи ихроҷ кардан ягон кас надорад дар амрико. лекин ино чӣ кор мекунанд? Медоранд, ҳуҷҷатҳояшро мекушанд, ҳичи нест, ҳуҷҷатҳо холӣ. танҳо барои временно дар амрико ҷойгир шуданд. мебинад ҳуҷҷатҳо холӣ. причинаи дар амрико паноҳанҷонгӣ нест. мегирад суд бурда дар иммигратсиони изолятор маҳкам мекунад. мегӯяд ҳамонҷа навис, ҳамонҷа судата буру озодӣ ва нагард. ту хатарнок. тамом. ҳақ дорад. бисёри тоҷикон ҳамватанони мо ба иёлоти муттаҳидаи амрико тариқи мексика рафтан, сарҳадро убур кардан. онҳоро чӣ интизор аст омад? ман аки берӯз мегӯм ки умуман набиён тариқи мексика. ба шумо тавсия медиҳед ба он нафароне ки ният доранд умуман нараванд. бе ҳуҷҷати расмӣ. ман беҳад бисёр роҳҳоро нишон додам дар интернет. роҳҳои расмӣ омадан ба амрико. 20-30 ҳазор тақрибан $, расход мешавад барои омадан ба амрико. ино ҳамон сумая дода даруни ҷунглаю ҷангалу ҳамнокати оилавӣ зиндагии худро дар хатар ва наздикони худро дар хатар мондан. ман беҳад зиёд дида будам ин наворҳоро ки ғамгин гаштам рости аз дидани ин навор. мақсад якумаш психологияи гудак, дуюмаш он шумо даруни картелу ин чизо кат меред ва ё ақл фаросат надоранд, оилаатро мекушанд. кушанд бо хуб ягон кори бад накунанд. баъд аз ин ту чӣ ҷавоб метиҳӣ? вай фарзанди кас чӣ мегӯӣ? набиён. ман чандин наворҳо дорам, ҳам тарафи манфӣ, ҳам тарафи мусбӣ омадан ба амрико. ҳамон агар тамошо карда бошанд, ҷавоб саволҳои ҳамашон ба ҷавоб мегиранд. нафароне ки ҳози айни замон дар онҷа рафтаги онҳоро чӣ интизор аст ҳозӣ? гуфта метавонем ки депортатсия. Да. 100% депортатсия. агар паноҳандаҷӯишона тасдиқ накунанд, депорт мешаванд. нест мо ба хело одама ки аст. чӣ мегӯяд? ҷанги Украина оз бас шавад, ҳатто украинцорам сур мекунанд. русу Украина ҳамаян. ҷа ҳуҷҷатот ҳаст, нест, судат ҳаст. бигзор судат ҳам бошад, бурда маҳкам мекунанд, мегӯяд дар даруни турма судата бурор. бароҷон мегуфтед вақте ки шумо ҳамватанони моро дар амрико беҳуҷҷат медидед, ин ки ягон ҳуқуқи муайян надоранд умуман дар он ҷо зиндагӣ кардан, рӯи гурез мекуфтед аз онҳо ё ин ки баръакс кӯмак мекардед? Не, ягон вақт нагрехтам аз ин чизо, намегурезам. файрод мекунам, пешамон мебиёд, ёд метиҳем, роҳ нишон метиҳем ки ҳамон бародар ягон сум кор кунад. дар зери комментария нависад кия мо аз таги дарамон сур кардем, ҳеҷ кия. вақт мо фаҳм мондем, мебиёд, як нақшаи муайян метиҳем, ҳамна бояд кор кунад. агар ки омаду нақшаи мо додагия ман ба фалони фалон чӣ гӯем, баъд ан вақт мегӯм гӯш кун бародар, пеши мо набиё дига. мо ба ту нақшае додем ки ҳамин кора кунӣ, зиндагит нағз мешавад. лекин ту боз баромадию берунда гап мезанем бо мардум, инаш ин гуфт, инаш хел бошад, биё назди мо набиё. лекин омада бошад, мо ягон вақт ягон кас аст дар офиси худамон гушна сур накардем, ҷо набошад, ҳамҷа ҷо мекунем, як рӯз ду рӯз ҷо меёбем, занг мезанем, ҷое ки масалан як моҳа метавонанд ки бепул ҷо кунанд. бепул не, мо занг мезанем, мегӯям бародара ҷо кун, мо кор ёфта метиҳем, корша пеш мебарад, кашаки гирифт метиҳад туба боварии мо ба агар гурехта равад, ман пулата метиҳам мегӯям. бисёре мегурехтанд? Не,
намегрихтан, аватан мо ин коро намекардан. ҳаст Кам, акум беҳад шахсан кам аст. моя намекунан барое ки шояд рафиқошона ҷурошона фиреб кунанд ки мо аз чӣ ҳисоб афсӯс замона шудааст ки мардуми тоҷик на то фақат тоҷик аммо дар муҳоҷират аз милиса наметарсанду аз блогерон метарсанд аз сабабе ки одама лицемерияша мо мебурем. нишон дода метавонед ки дар ҳақиқат ки аст. сураташа мемонам. як навора дида будам, хавле ки рӯзҳо мегӯянд жёсткае ба дар онҷо дар бораи ҳамон нафар гап зада буде. як худро блогер мегирифт, баъдан намедонам варзишгар мегирифт, хато накунам тахаллусаш панда буд. дар ҳам наворо дидам фаҳмидам ки ҷояш ки сиёсати муайяни худи мардуми тоҷик буд ки мо бетараф нестем дар ҳолатое ки як нафар тоҷики худро бо қавле ки рӯз гӯянд кидат кардем ки пул бо пул ягон хиёнат кард. акун ихелда боз ҳам мегӯям ку шахсан мана намешинохтагӣ одам вақте гап мезанад ман ба сахт мерасад. баъд ман як бор огоҳ мекунам, ду бор се боро, лекин худо ба шукр мо ёфтем ҳамун заҳра ёфтему заҳра куштем. ҳозир мо рафиқи наст. вай додарча мебуд, вай бо ман хеле муомилаи хуб дошт. як кас байн ба дар омад алоб дохт, вай аз ҳисоби ёшияш ҳамуна набардошту ҷавоб дод. аз бас ки баромада бо мо гап мезад шояд ҳамин кор мемурд, лекин вай ҷавоб ки дод необдуманное решение, молодой ёш. моям баъд реагировать кардем ин чиза. яке аз блогероне ки дар вақти кӯтоҳ беҳният маҳбуб машҳур гашт, ин Шаҳромак. умуман дар кори вай чӣ шумо гуфтанӣ ҳастед? ман зиёд наворҳоро тамошо мекардам. аз як ҷиҳат ки кӯмак мекунад, маълумот медиҳад ки чӣ гап аст дар Амрико, чӣ гуна фарҳанг аст, ё ин ки мисол чӣ гуна хислатҳои мардум аст. дар умум чӣ гуфтанӣ ҳастед? ман Шаҳромака наз мешиносам. вай додар моба беҳад наздик. ду бор се бор мо ҳатто вай назди мо омад, кӯмак кардему. мо бисёр советҳои нағз медодам вай баю. як ду се хатогиёш ҳаст. мо ҳатто пешниҳодам кардем барои суҳбати мо ин сарзаниш кардан нест. суҳбати мо ки камтар фикру ақидаша диваз кунад. чизе ки ман гап мезанам вай худашам медонад. вай ҳамватани мо аст, ҳамхуни мо аст. се чор блогерона мо ариза кардем. як бор аз пешашон биромадам, аризоя партофтам худошонба, гуфтам бародаро, хатогии шумо манамин шахсияттонда кордор нестам. тоҷикӣ монда зарартона нарасонем. тоҷикистонда зарартона нарасонем. чизе ки мо 9 сол боз сохтем, ҷонканӣ кардему, тоҷикист, тоҷико чӣ хел гуфтам мо месозем. як ду гудако мебиёнд расво мекунам, ман ина иҷозат наметиҳам. ман де худам депорт мешавам ва як катӣ мебарам. ман рӯйрост гап мезанам шуна. калоношондан биромада гап задем, падар модар акошондан баромада, ман конкрет намондум ультиматум. ё ислоҳ мекунӣ, ё ки мо ислоҳ мекунем. чӣ кори номатлубе буда аз ҷониби Шаҳромак? таҳқири одами дар Амрико, таҳқир это не приветствуется. Америкоиё ки беҳрӯз кунҷкован. масалан интересно, як навора мебинанд миллион просмотр дорад, мегӯяд ай интересно, ин чӣ гуфтааст? гуфта дар AI тарҷума мекунанд. ҳозир ҳама чӣ ҳаст, тамоми забонҳорост тарҷума мекунанд. мас калимаи н гуфта гап задан равон нест, мумкин не. ин кор парвандаи ҷиноӣ ҳам дорад низ. сиёҳ байни ҳамдигар гап занад қабул мекунанд, лекин як одами бегуна хигар ин нодуруст аст. то же самое что тоҷика дар Россия чурка гӯӣ, одно и то же. сахт намерасад. масалан шумо модаратон падаратон дукон доранд дар марказ, як амрикоӣ медароду бо амрикоӣ забон ба шумо муомила мекунад, падар модаратон англисиро намедонад. лекин баъдан ман мефаҳмам ки дар бораи чӣ гуфтанд. падар модаратон бо ханда, бо меҳр, ба мо меҳмондӯстем тоҷико. хезадакун ҳей унҷа тит кунед, гуфта видео ба сёмка кунад. модаратон бегон мебиёд ки бачаҷон медонӣ чӣ, аз Амрико як иностранец омад, навора шабин ин ютубер будааст, ё ин ки ягон рафиқи шумо
навора шумо мепартод, шумо мебинед чӣ кор мекунед? ба ғазаб мебиёд аллакай баъдан шакли ҷамъро мегирӣ. Тоҷик не тоҷикон? Тоҷикон, мусулмонон, тоҷикон. Ҳамин чиза ман бисёр гуфтам, гап задам вай баям. На фақат вай ба. Як ду-се блогер дига аз ман номошро намегирам аз сабаби подписчикои шумо интересне шуда фитна надозан байни ман. Ягонташ наметарсум берӯз. Бовар кунед. Дар Тоҷикистон, дар Амрико, дар ин дунё, дар вай дунё ягонташ наметарсум. Рӯи рост файрод мекунам. Дар кор боша гуфтум ки ман худум депорт мешам, не ки ваё намемонам ки фаъолият кунам. Ман дар просмотруи ваё хет пети ваё ман дар лозим нест. Кадан гирам хет. Ҳама медонанд мо кием, ҳама медонанд вай кие. Не ки як сиёҳӣ ба миллату номи тоҷикимон аз ин шумо дур ва намехоҳед тамоман бошед. Мо огоҳ мекунем. Ду бор, се бор, чор бор. Фаҳмид, нафаҳмид, чораи ҳуқуқӣ мегирем. Ин якта машинникша дафт кардем рафт. Омад биёд анҷата кунад машинникиша. Як ду бор мекунад, сеюм дар аз панҷара дори нигоҳ. Мумкин нест ака. Кор кун, навор кун. Ман кордор нестум наворода. Таҳқир накун одами. Навори хуб кун. Не, ака хуб кардан, накардан уже навори хуб мекунид, просмотр намегирад. Оз видеои мои шумо шояд 10,000, 20,000 просмотр гирад, лекин оз агар ман анҷа майка шумо нишон чизома кати шумо вай хеле агар тамошо кунед миллион просмотр. Миллион просмотр мегирад. Баъд аз вай чӣ хел вай навори хуб кунам. Одаме ки аз пушти просмотр аст вай навор намегирад. Обрӯям намегирӣ. Лекин таҳқир накунанд. Дига блогерҳо фаҳмидан, занг задан. Ман хатогиҳои аз тарафи қонунӣ фаҳмонда додам, фаҳмидан, ислоҳ шудан. Ҳатто як блогер дигашам навораша парту экипаж ҳамин навора бинед бисёри баъд хейт карда. Ман да фаҳмоне гуфт, ман фаҳмондум барои чӣ ҳам бачая дар комментариҳо ҳақорат карда истанд. Баъд фаҳмиду удалит кард наворашро. баъд аз фаҳмидан мо пешгирӣ мекунем. Агар дар мутомоя расад, мо занг мезанем, падар модарашон кати гап мезанем, ду бор, се бор. Гирифт гапа гирифт, нагирифт ба мо чораи худмо намегирем. Бароҷон, шумо аллакай 10 сол шуд ки дар Амрико ҳастед, соҳиби грин карт ҳастед, расман дар онҷо будубош мекунед, яъне ки зиндагӣ доред. Буд ҳолате ки пушаймон шудед, кист ба Америка рафтед? Ин савол ҳама додагӣ, ҳама медонад. Канин албатта аст. Дар кадом ҳолат? Кадом вақт? Чӣ мегӯн из князи в грязи мегӯн русо. Мо дар Тоҷикистон наз буд корам. Корамам буд, мошин, дар, ҳама чӣ буд. Як нақша кашдем ба Амрико равем, рафтем унҷа аз кӯча ба мева мефурӯхтам, бовар мекунед? Шабона. Ғамгин нештад. Ғамгин кор. Чӣ кори ман буд ин омадагиам? ҳолате буд ки датон занг зада гуфтам чизое ҷамъ кунем мерем Тоҷикистон. Нашуд инҷа. Боз дар роҳ омадам. Медонед чӣ мотиватсия дод? Як занам гуфт ки як ҳафта тоқат кун. Як ҳафтаи дига тоқат кун. Ман як ҳафта тоқат кардам, хеле пула додану баъд омадам гуфтам чанд сум ҷамъ. Мо дар як комната меистодем, хеле як студияи шумо барин. Як сол онҷа зиндагӣ кардем. Омада гуфтам чанд сум ҷамъ шуд? Провард $1,500. Мотиватсия шуд. Мотиватсия шуд по мо вақт. Гуфтам $1,500. Ман ина гуфтам Тоҷикистон дар 2 моҳ кор мекардам ку ҳам вақту. Гуфтам баъд чашм шудему дигар корора кофтем. Танҳо онҷа. Яке сабр кардан лозим ва фикрои тоза. 6-7 моҳ. Баъд одамои нағз. Ба одамое ки аз ҳамин роҳ гузаштагӣ агар муомила кунеду гапҳои ва масалан пеши мо биён мо дастгирӣ мекунем. Нишон метем роҳа дар давоми ҳамин 6 моҳ 1 сол одам худаша меёбаду мерад аз мо. Ду фикр тақсим мешавад. Яъне ки бисёре мегӯянд ки агар ки грин картам бурд кунӣ равӣ, ин хуб мешуд ки аз 20 сола бошӣ равӣ дар онҷо наҳса кар ёш ҳастӣ, ҷавон ҳастӣ. Нафароне мегӯянд ки мушкилӣ надорад, 45-50 оиладор ҳастӣ, мумкин аст рафтан. Фикри шумо? 45-50 фарзанд дорад охир, не? Дута се не ҳамон намегӯям. 19 сола. Калон аллакай фарзандои калон гирифта бурдан, яъне ки дар ин ҷо муаммос аст ки 20 сола ҳастӣ, ту танҳо ҳастӣ, барои то осон аст зиндагӣ бурдан ва 40-45 аллакай ҷои ту нест. Рафтан чӣ дар кор? 4-5 фарзанд, зиндагӣ, зан, оила, раҳ дар онҷо ҳамаро аз нав оғоз кун. Нафароне ҳастанд мегӯянд ки баръакс, дар ҳамин синни сол ҳаст имконият.
калонсолон асос фикр дар фикри оила, дар фикри фарзанд. Ман Америка меравам, фарзандонам ҷои кор, ҷои хондани нағз мемонам, ин чизоро мемонам. Вай одамо ба ман чӣ гуфтанд? 45 соло пеш мо вақте мебиёнд зану фарзандашон дар Тоҷикистон бошад, ман ҳамаш ба мегум. 50 соло ба мегум бародар. Оилаатон калон шуду, зан додан дар кор. Оиладор кардан дар кор. Зан унҷои худаш танҳо. Барои ҳамин биёед мо ҳуҷҷатҳои шумо тест кунем. Вай одам англисӣ ёд намегирад. Вай мактабамони ёд намегирад. Вай мақсадаш омада кор кардан дар Амрико. ҳозир вай гӯям рав дарс хон, вай се дар як ҳафта шояд 800-900 доллар аз даст диҳад. Анҷа гудако калон, зан инҷа пулте гудако авқот расходҳои маҳкам кардан дар кор. Бисёр вақт ман мегӯям ака, ҳамин коре мо кунед дар давоми 6 моҳ бароед ягон кори нағз ба ё 2 сол гуфти тоҷико хар бори кор кун, пулата ҷамъ кун, рав Тоҷикистон набиё, агар грин кард надошта бошад. Не, дар ҳолати грин кард дошта бошад. Дар ҳолати грин карддор кор бисёр. Такси зиндагӣ бурда. Албатта. Ҳамин таксист агар гӯям ки ҳам вақту соати муайян, аввал 6 моҳи аввал азоб мекашӣ, азоб намекашӣ нест. Дар ҳатто дар Россиям равед, ё ки ҳозир хона эваз кунед хуҷанд равед, азоб мекашӣ. 2 моҳ азоб мекашӣ. Ҷои нав. Дар онҷо бошад бар замин ҷои нав, забони нав, фарҳанги нав, фикрони дигар. Барои ҳамин омада ҳуҷҷатгузорӣ карда корҳои давлатӣ. Масалан мо ба наздики 1-2 бародари тоҷика кор мондем. Англисӣ намедонистанд. Курсҳои англисӣ дорем. Дар мо омада камтарак англисишона камтарам бошад хуб кардан. Нози корхонаи давлатӣ пешниҳод кардан ҳуҷҷатҳошона якташ ба фикрам кор ба гирифту дуимаш 50-55 сола мардҳо шофёри автобус, ойликаш зур, ойликаш ҳатто аз тракистон гӯем дальнобойщико зуртар, хубтар аст. ҳам страховка, одам пир шавад чӣ саломатӣ, ҳар як сония фикри саломатӣ мекунад. Онҷа корхонаи давлатӣ страховка гуфтагитон пурра маҳкам мекунад, ҳатто дандонҳоятонро низ корхонаи давлатӣ маҳкам мекунад. Шумо дар фикри ақидаи он ҳастед ки 45-50 ам бошед, грин карта дошти? Марҳамат биё. Агар пеш аз омадан англисӣ инҷо камтарак англисиашон асос кунанд, мо ҷои кори нағз мемонем. Ҳеҷ не ки фаҳмондатони ҳамунҷа чӣ хел гузаштан мумкин аст? Не мефаҳмонам. Мо танбалем ака. Тамошо намекунем наворои мана. Ман файрод мекунам, мебиёд пеши ман дар кӯча бисёр меқапанд. Чӣ хел кунем Амрико равем парвиз? Мегӯм ако, чанд сол шуд шумо нияти омадан Амрико доре? Мегӯд 5 сол шуд мехоҳам Америка равам. Грин карта пур карде? Не мегӯд. Чӣ хел одаме ки грин карта бар ин чизи нааст, бепул чиз нест. Ҳозир пулакӣ шудааст. Бепулам мешавад пур кардан, агар фаҳмӣ камака фаҳмиш дошта бошӣ худат пур мекунӣ. Ширкатҳо бисёр аст. Бепул чиз мондагӣ пур намекунад, мебиёд пеши ман. Баъд вақте ки ман роҳи омадан Амрикоя мефаҳмонам, маблағаша, муҳлаташа, мегӯд парвизҷон қимат будаи. Аммо худаш Россиям ҳуҷҷат куниш қариб 10,000-20,000 доллар. ҳар моҳа пул спорӣ патенту ин дигараш. Ҳамаша ҳисоб кунед. Ки унҷа ба Амрико ба дар 1 сол патент меспорӣ, налог. Мефаҳмонӣ баъд мегӯянд ту бахилӣ мекунӣ, намефаҳмӣ. Дар Инстаграм ман пештар наворома бинед, дар Ютуб ин ҳама ҷо ба ман наворо ба фаҳмондагӣ тарзи легална эмигратсия в Америку. Ман метавонам ин кора кардан. Ман бо азербойҷониё, бо гурҷӣ, турко, украинцо ман ёрдам кардам, ҳуҷҷатгузорӣ кардем барои легални эмигратсия омадан. Боварӣ осон аст. Бо мардуми мо намешад. Барои чӣ? Барои ки мо бесабрем, гап равем. мефаҳмонӣ ки бародар ҳамин ҳуҷҷаткунии шумо мумкин 1 сол, 2 сол то 3 сол кашад. Ҳар этапи кори ба шумо бояд як муайян маблағ пардохт кунед барои адвокат. Як ҳуҷҷат мебиёд, мегӯяд 5,000 тет, дуюм этапаша мекунем. Як бора пул намегирад. Ба нафароне ки мақсад 2-3 доллар дар киса доранд, биёед Мексикаро як тараф мекунем. Мексика немо, масалан 2-3 доллар доранд, забони англисиашон коста аст, лек ба ҳар ҳол мехоҳанд дар онҷо раванд, яки ба Амрико раванд. Ҳаст ам хел вариантҳо. Яне ки бо 2-3 доллар надонистани забони англисӣ ҳуҷҷатгузорӣ мекунам. ҳуҷҷатгузории чӣ гуна? Масалан визаи талант аст, визаи спортивнӣ аст, барои визаи нерабочий виза аст. Ҳамна гирифта худошон пур кунанд. Адвокат нагирану, интернет ба пур кунанд. Тоҷикистон дам ба дам меояд.
میدونم که در هر یک نوار گفتید که وطن دوست میدارم، من تو یک همون بوی وطن حس نکنم، یک نفسی پر همین پر نشود دلم، من آرام نمیشوم. امروزها در تاجیکستان با چیکار مشغول است پرویز امریکا؟ якум сафар омадагим ростӣ 8 моҳ зиёд 9 сол қариб ки набудам омада будам, як навори бум оварда буд. Бале, бозгашт ба ватан бо модару падар. ин навор ҳама тамошо кард. не байн зиёд рафта омаде дар ҳамин байн? дуюм бор омадам. дуюм бор. баъд аз 4 моҳ барои чӣ омадам? мо 9 сол боз ба халқ хизмат кардем, акун бояд халқ ба мо хизмат кунад. омадем ки молҳои ватанӣ бо ширкатҳои калон ҳамсӯҳбат шавем. як дусе вохириҳои калон кардем барои овардани бизнесменои амрико ба тоҷикистон ва сохтани ягон ҷойҳои истироҳатгоҳи нағз. баъд як чанд ширкатинвесторҳо барои ки беҳад бисёр мо ба мебарон аз амрико, ҳамна гуфтем ягон хел почваи нағз ёбем, ҳамна даъват кунем бием ҳамин корро дар ин ҷо кунем. агар имкон медоштед ки ба тамоми мардуми осиёи марказӣ муроҷиат кунед, яъне ки он нафароне ки мехоҳанд ба амрико сафар кунанд ва ҳамагӣ 30 сония вақт доред, чӣ мегуфтед? хонаҳотонро нафурӯшед, бизнесотонро нафурӯшед, ҳаракат кунед бо оилаатон, аввал худатон равед, баъд аз он оилаатонро биёред. унҷа ки рафтед аз қафои кор шавед, аз қафои гапу фитна ва ҳамин чизо нашавед, барое ки вай давлате ҳаст ки ба ту нағзӣ метиҳад. нағзиаш ба агар ругардонӣ туф кунӣ бай ба ту абратка калонтар метиҳад. ва қонун забони англисӣ аввал рафта унҷа қонуни як давлати якчашма ки рафтӣ якчашма шав. фарҳанг, қонун, таърих ба пуррагиам не донистан ҳатмӣ аст. барои ки ҳар як муҳоҷире ки мерад независими қазоқ, қирғиз, туркмен, мо ҳамамон як нишонаи ватанем, мо як посол, консули ватанем ва ба мо ҳамчун тоҷик нигоҳ мекунанд, на парвиз, на беҳрӯз, на алишер, тоҷик мегӯянд. амна азиз набуред. дар фарҷоми суҳбати подкасти имрӯз бо беҳрӯз 5 савол дода мешавад, ба зудӣ ҷавоб гардоданӣ шумо ҳатмӣ аст. тайёр ҳастед? орзуи амрикоӣ, ин ҷумларо пур кунед. орзу нест. амрико чӣ медиҳад? аз се калима якеро интихоб кунед. озодӣ, имкониятҳо ё пул? имкониятҳо. менталитети тоҷикӣ барои мутобиқ шудан ба иёлоти муттаҳидаи амрико кӯмак мекунад ё ин баръакс халал мерасонад? кӯмак мекунад. амрико шахсан барои шумо ин хона аст, танҳо муҳоҷират ё санҷиш? хона. пириро дар куҷо мехоҳед гузаронед? иёлоти муттаҳидаи амрико ё ин ки дар ватан? иёлоти амрико. дӯстони азиз, имрӯз бо мо буд Парвиз Ниёзов, блогер, соҳибкор ва нафаре ки ба муҳоҷироне ки ба амрико сафар мекунанд кӯмак мекунанд. доимо яке аз намояндаҳои ассотсиатсияи тоҷикон дар амрико неофициальный бо тахаллус ва ё ин ки маъруф ҳастанд, яъне ки Парвиз Америка. Парвиз, мо бениҳат шод ҳастем ки имрӯз дар подкасти мо будед ва маълумоти бештарро ман шахсан ва тамошобинони мо ҳам низ гирифтанд. ташаккур зиёд. як бор дигар як пешниҳод доштам барои тоҷиконе ки амрико мебиёнд, нотарсида муроҷиат кунанд. ин як. дуюмаш, ба умеди ягон нафар нашаванд. ҳатто ман ба умед мешаванд, мерем Парвиз ёрдам метиҳад, лекин мана намеёбанд, рафтан намеёбанд, баъд хафагӣ мекунанд. ба умед ягон кас нашавед. бале, ин чиза онҳо худашон баъд аз дар амрико зист кардан дарк мекунанд. ман омадам хешам мана пешвоз нагириб, ин чизо баъд вақте мебиёд ки худаш ба ҳамин маҳал ҳамн чиз ба дучор мешаду мегӯяд на барои ҳамин манам натонистам рафта ҷураамро аз аэропорт гирам. баъд мефаҳмад ки ҳамон қасол кинае ки дошт нисбати рафиқаш, дӯсту рафиқиву қаҳркунӣ аз як ҳамон чиз худашам аз ҳамон этап баромад. барои ҳамин ба умед ягон кас нашавед. мардум, бо шумо буд Беҳрӯз Насриддинов ва дар фарҷом мегӯям, худ ва наздикони худро эҳтиёт кунед. хайр.